салом алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастин, соҳ саломат ҳастин бародаро. Срочно бародаро, аввал якда чиза мегум то бародаро, по-братски комментки шербачо подписаться кагнесен, по-братски подписаться. Масъалаи ҳами канали мара шумо медонед ки масъалаи ҳами кору бору ҳами хеле сусинами тария ба шербачо. Мақсад ягон залал намебинен. Баъд демаш ҳамин видеора по-братски лайк монен, поделиться кунен шербачо, комментария бинависонен, чтобы ҳамин видео рейтингда биғалта, чтобы бародарои дигар тамошо ҳамин ягон чизаш бинависон. тағйирот шумо накунен. ҳамин баъзеят ман намедонам бачалоко ай тай тарма бромагин, ай ҷои бромагин душмон мекунен. тағйира пага дар Москва депутат мешам, дайрод мекунем, депортат мекунем, мера 5-10 сол. Чӣ дар кунем? ҳамин кор дар кор тай охе. Дар кор нестай. ана шухи ва шербачо. ҷои кора бародаро, 50 кас коргар дар кора бародаро. бедакмин фарқш нест шероинар. 50 кас дар корай муайян мекунам киҷода во хурдан дар кор. ҳамин видеои мара подробно тамошо кунед ки аяқибиш иша аяқиби иш ма мепартом. ҷои хобаш ҳастай. ма ҷои хобаша аниқ мекунам, ё обшижит ё вагон. аниқ мекунам бародаро. хурданиша ҳисоби хитонай. ойлик 70,000 бародаро. барои рӯзои выходноиша мефаҳмам ё ки выходной ҳаст ё ки выходной нест. ёша намефаҳмам бародаро. барое ки мара гуфтан ки чтобы як видео ки гап зада чтобы ҳаст ҳамин хел бародарое ки кор да баремшон. агар бошан марҳамат мебарамтон шероинар. уточнит мекунам конкретно, подробно барои ҷои хоб, барои пишокаш, барои ҳамаи чизаш подробно ма уточнит мекунам шербачо. мегумтон кадом метрода мерем иншолло ба амраи худо во мехирем, аймуҷа автобус хат мегирем, ба ҷои кора мебарамтон. ҷои кор медонам ки раҳи дур дай бародаро. ҷои кор дар раҳи дурай, дар раҳи наздикӣ нестай, раҳи дур даҳай. Не ки шумо медонем ки ба ман қатитон амуҷаем, мани дар амуҷа мерам қатитон. мани амуҷа местам. мерам миём ҳамин хел да бародаро. мақсади гап чия шероинар? мақсади ҳамиае ки ма што ҳаме 50 нафар коргар ёфта метонам ё ки наметонам. вот мақсади ман ҳамиае. ба ҳамун хотир шербачо агар боша ҳамин хел бародарое ки боша бекор бедакми чихеле фарқш нест. кор долгаҳай, кор як моҳ нимоҳи хеле як рӯз ду рӯз нест бародаро. кор долгаҳай, кори бераниай бародаро. ма дар усто дар кор нестам, ма дар разна рабочи дар корай бародаро. баъд нагин ки пага ана вай усто ана май танумавта неё. бенозу гул шербачо разна рабочи агар бошен шербачо по-братски бинависонен, тай комментария да чискунен ки чтоб ма ҳамин хеле конкретно уверни бошем ки што ма дар ҳамин хел бародаро ҳастан, ма ба кор таъминшон кунам. ба кор сағиро шумо медонед ки ма нашоти корои ма алҳамдулилло ки то имрӯза ягон проблема нестай. нашоти сума санга исусинаш шумо худтон прекрасно медонем бародаро. кора мақсад кора неки ҳаю ки яҷуда мера фандат мекунад сумта наметан, ма сумта метам, ма ҳама тарафаш барои ҳамқа шероинар. номрои ман 065 188 6047. кор да Москва нест бародаро. ай Москва дурай. ма подробно ҳамаям ёра чиз мек нашоти пишокаш, нашоти попшиш, нашоти ҷои ховаш обшижита ё ки вагонай. ма нашоти ҳамаям ё следующий видеода бародаро ҳамата мефаҳмонам. сағирот душмон накунен. душмон накунен, не мардакои хуб. душмон накунен. душмон накунен ки сағирот душмон мекунен, конкурсӣ метам. дигар кор бора бас мекунам, конкурсӣ метам. барои анқа душмон накунен, ма гуфтесам то. короче шербачо инам хеле кор боро. мақсад ҳама тарафа иншолло ба амраи худо ответственнишқатӣ хеле ягон майда парво накунед. мара медонед ма ай соли 2018 дар ҳами дуронои мардакои хуб
آخر سایرو بدرین مرا میگن ماشینی که چی ماشینی کردم من نکردم برای قشر بچو دشمن اکنه که کنکورس میکنم اینا ما گفتم تو خبردارتون کردم